занҳо қуввае ҳастанд ки бо меҳрубонӣ меофаранд, бо сабр месозанд ва бо иродаи қавӣ ҷаҳонро зебо мегардонанд. имрӯз мо ба маркази савдо, хизматрасонӣ ва фароғатии Сиёмамол омадем. ализода нодира, директори роҳбарикунандаи ин коргоҳи бузург, зани фаъолу пешқадам, ки бо масъулиятшиносӣ ва малакаи баланди идоракунӣ дар рушди коргоҳ саҳми муҳим мегузорад. аз соли 2021 аз кушодашавии Сиёмамол ҳамчун ба ҳайси роҳбари Сиёмамол кор мекунам. тӯли 5 сол мешавад. барои ман ҳамчун зан ин вазифаи роҳбарикунанда мушкил набуд, чунки ман пеш аз ин вазифа ба ҳайси директори генералии ширкати «Маззаи нав», ки KFC-ро ба Тоҷикистон овард, кор мекардам, кору фаъолият мекардам. барои ман на он қадар мушкил буд. яке аз мушкилии он буд, ки дар маркази савдоу хизматрасонӣ ва фароғатӣ таҷрибаи корӣ надоштам, вале роҳбарӣ кардан метавонистам. зани зебо, хушандом ва хеле хушсалиқа будааст. кори ман аз субҳ аз соати 9 сар мешавад ва дар ин ҷо бошад, дар маркази Сиёмамол ман корро аз ҷаласа бо кормандон шурӯъ мекунам. дар коргоҳ ӯро на танҳо ҳамчун роҳбар, балки ҳамчун як нафари хеле хушмуомила ва хушахлоқ эҳтироми хоса мегузоранд. дар вақти ҷаласа аз равиши хуби дипломатӣ кор мегирад ва маслиҳатҳояш низ ба кормандон хеле муфид аст. дар ҷаласа ба кормандон чӣ мушкилиҳое дар корхона ҳаст ва чӣ навгонӣ ҳаст суҳбат мекунем ва бо ҳамроҳ фикр карда як нақша мекашем, чӣ бояд кард ва дар оянда дар муддати як ҳафта пеши худ нақша мекашем ва пас аз анҷоми ҷаласа шурӯъ карда рафта аз ҷои кор дидан мекунам ва рӯз ки тамом шуд, рӯзи корӣ ки тамом шуд, ё ин ки ба хона, ё ин ки ба варзишгоҳ меравам. мо кормандони телевизиони варзиш албатта ки на танҳо ба хотири инъикоси фаъолияти ӯ ба ин ҷо омадем. гапсари он аст ки нодира дар баробари барзима гирифтани чунин фаъолияти бузург ҳамчунин ба як навъи варзиш низ рағбат дорад. медонед номи ин варзиш чӣ аст? пилатес ва стретчинг. аввалин бор мефаҳмед? барои мо аҷиб шуд ки ин навъи варзишро нодира чӣ хел дарёфт карда бошад. мо бо нодира соли 2023 бо ҳамдигар шинос шудем. аллакай он вақт нодира медонистам ки ман коуч ҳастам ва бо дар соҳаи рушди зеҳнӣ кор ва фаъолият мекунам. сабаби он ки мо бо нодира дӯст ҳастем, албатта он кас маркази моро интихоб карданд ва ба дарсҳои ҷисмонии мо бисёр вақт мастер-классҳо мегузаронем ва инчунин нодира ба мастер-классҳои мо иштирок мекунанд. дар ин толоре ки шумо мебинед, нодира ва чанд тан аз хонумони дигар ба ин навъи варзиш машғул ҳастанд. аслан тамринҳо ва рафти машқот дар намуди варзиши пилатес ва стретчинг чӣ гуна мегузарад? мо такя ба равиши интегративӣ дорем, яъне ки фаъолияти худро, фаъолияти инсонро, рушди инсонро мебинем
ҳам аз тарафи ҷисмонӣ ва рушди шахсии инсонро мебинем. мо дарёфтем ки ин навъи варзиш ба мисли йога варзише ҳаст ки барои зебоӣ, хушқомат ва нигоҳдошти ҷавонии бадан кӯмаки калон мекардааст. Ба фикрам боз ҳам хуб нафаҳмидед. Акнун диққат кунед. фоидаи варзиши пилатес ва стретчинг: ислоҳи қомат ва кам кардани дарди миёну гардан, мустаҳкам кардани мушакҳо бе зиёд кардани ҳаҷм, беҳтар шудани чандирӣ ва мувозинат, кам кардани стресс ва оромии рӯҳӣ, барқарорсозии пас аз ҷароҳатҳо, беҳтар шудани гардиши хун ва барои беҳтар кардани хоб кӯмак мекунад. Йога мебиёянд, мисол пилатес як хеле вақт иштирок мекунанд. Нодирахон худашонам бисёр ба варзиш шавқ доранд. Он кас дигар равияҳои варзиш ба иштирок мекарданд, машғул буданд. дар ин баробар аз хурдсолӣ то ин дам ӯ дар бисёр навъҳои варзиш аз ҷумла футбол, волейбол машғул шудааст ва аз варзиши теквандо камарбанди сабз низ дорад ва дар дастаҳои варзишӣ ҳатто сарвони даста низ будааст. ман аз хурдсолиам хеле фаъол будам, аълохон будам, сардори синф будам ва дар варзиш ҳам сарвон будам. аз синни 11-солагим ба теквандо, футбол, баскетбол машғул будам ва аз теквандо ман миёнбанди сабз дорам ва худро бе варзиш тасаввур кардан наметавонам. тӯли чанд сол аст ки бо фитнес машғул ҳастам ва пас аз хатми мактаб ман ҳама вақт бо варзиши сабук машғул будам ва айни ҳол низ ин гуна варзишро давом дода истодам. дар самти варзиш фаъолона иштирок меварзанд ва ҳамчун роҳбар дар чорабиниҳои дохилии ширкат худашон иштирок менамоянд ва кӯшиш ба харҷ менамоянд ки то ки роҳи варзиш дар ширкати мо, дар корхонаи мо пеш равад ва ҳамчун роҳбар кӯшиш ба харҷ менамоянд ва рӯҳбаланд менамоянд кормандонро то ки ба ҳамин соҳаи варзиш фаъолона иштирок кунанд. ана дидед ки ба варзиш машғул шудан чӣ суде дорад? воқеан вақте ба коргоҳи ӯ ворид мешавӣ, зебоии ӯ ба кас фараҳ мебахшад. варзиш барои ман на фақат машқи бадан аст. варзиш барои ман ин саломатист, зебогист. ҳамчун модари ду фарзанд ман мехостам гӯям ки ин беҳад барои модар, зан хеле чизи муҳим аст. ман як шиори дӯстдоштаи дорам ва дар ҷаласаҳои низ ба коргаронам низ мегӯям ва дар зиндагӣ ҳам мегӯям ки инсон бояд дар як ҷо наистад ва фақат ба пеш бояд ҳаракат намояд, чунки қарсак аз як тараф намешавад. ту низ ҳаракат кунӣ, қарсак аз ду тараф мешавад. аслан ангезаи ӯ дар зиндагӣ модараш аст. тӯли чандин сол модари ӯ дар вазифаҳои ҳарбӣ кору фаъолият дошт. аз ин хусус дар тарбияи фарзандон хеле сахтгир ва ҷиддӣ буд. аз ин рӯ ӯ ҳама вақт кӯшиш мекунад то дар ҳар ҷодае набошад бо рафтор ва кирдори хуби хеш шоистаи таҳсин ва офарин бошад. дар ҳолати мушкилӣ ба ман модарам илҳом мебахшанд, чунки модари ман дар вазорати мудофиаи ҷумҳурии Тоҷикистон кору фаъолият мекарданд ва ба нафақа баромаданд. ва ман аз модарам як ҳам тавсия мегирифтам ва дар ҳолати мушкилӣ ба модарам суҳбат карда илҳом мегирифтам. дар мавриди донишомӯзӣ ӯ нагуфтем. ӯ аз хонумҳои пешқадам дар ин самт унвон гирифтааст. чӣ дар самти варзиш ва чӣ дар самти фаъолияти касбӣ ӯ ба дастовардҳои назаррас ноил гаштааст. чун ман ба хориҷа зиёд сафар мекунам, ман ба худ як илҳом мегирам ва меомӯзам
фарқ надорад ҳам бо сафари корӣ бошад ё ин ки сафари сайёҳӣ бошад. Ман як ибрат мегирам аз онҳо ва як чизе меомӯзам, ки ҳам дар самти фаъолияти корӣ муфид бошад, ҳам дар зиндагии худ. Работая более 2 лет с Ализада Нодирой, могу сказать, что как управляющий директор она является очень доброжелательной, открытой, активной во всех смыслах, поддерживает наш спортивный дух нашего коллектива, также корпоративную культуру, внедряя в нее именно спорт и радость к жизни. ҳамавақт дар барои рушднамои ҳайати кормандон бисёр сармагузор ҳастанд ва ҳамавақт пайваста ҳаракат мекунанд, ки мо коргарони маркази савдо хидматрасонии Сиёмомолро ҳамавақт пайваста ҳавасманд мегардонанд барои боз ҳам беҳтар намудани фаъолияти кории кормандон. Чӣ дар самти кор ва дар самти варзиш дастовардҳои назаррас ноил гардидам ва мехоҳам аз ин низ зиёдтар кӯшиш кунам ва то ки аз ин ҳам баландтар дастовардҳои назаррас ноил гардам. хулоса тамрин кардан яке аз ҷузъиёти муҳим дар ҳаёти қаҳрамони мо аст. модари 2 фарзанд ҳастам. духтари калониям 19 сола аст ва духтари хурдиам 16 сола аст. ва ман ба онҳо низ як аз ман ибрат гирифта, илҳом бахшида, онҳо низ бо варзиш машғул мешаванд. ба фикри ман силоҳи зан ин иродаи қавӣ доштан, бо сабр будан хело муҳим аст ва ин хислатҳои зан метавонад занро бо муваффақият ноил гардонад. В будущем, конечно, бы хотелось, чтобы в нашем коллективе было больше таких женщин, активных, с активной жизненной позицией, не только в нашем коллективе, но и вообще в стране. варзиш ба зан нерӯ, саломатӣ ва эътимод мебахшад. занон бо иштироки фаъолашон дар варзиш нишон медиҳанд, ки қудрат, ирода ва зебоӣ метавонад ҳамнафас бошад. ҳамчун зани соҳиби истиқлол ман фикр мекунам варзиш кардан хеле осон шуда истодааст ва дар ҳар як нуқтаи шаҳри Душанбе майдончаҳои варзишӣ, толорҳои варзишӣ низ зиёд ҳастанд ва ба фикри ман хеле осоншудагӣ аст, лекин вақт ёфтанд дар кор барои ин ва мехостам қайд кунам, ки мешавад ҳолатҳое, ки ман вақти бо варзишгоҳ рафтанро надорам, чунки ба кор машғул ҳастам ё ин ки бо оила ҳаракат мекунам дар хона низ ба варзиш машғул шавам. варзиш на танҳо танро, балки рӯҳро низ тавоно месозад ва барои зиндагии солиму танӯманд замина мегузорад. пас аз соатҳои корӣ ман ба варзиш машғул мешавам ва худро баъди варзиш қавӣ ҳис мекунам ва озод ҳис мекунам. пас метавонам ба қувваи нав ба кор шурӯъ кунам.